парлумони кишвар қарори ҳукуматро дар бораи пайвастани тоҷикистон ба эъломияи базел тасдиқ кард. бо тавсиби ин эъломия тоҷикистон ҳаққи интиқоли партовҳои зарарнок ба хориҷи кишвар ва нобудсозии онро пайдо мекунад. қонун дар бораи интиқоли борҳои хатарнокам қабул шудааст дар ин ҳамсояҳо ва шомил шудани моам ба ин созишнома имконат медиҳад ки ҳамин масъалаҳо як танзими ҳуқуқи худашро пайдо кунад. бинобар ҳамин шомилшавӣ ба ин созишнома имконатҳои зиёде барои ҷумҳурии мо фароҳам месозад. танҳо дар атрофи шаҳри истиқлоли вилояти Суғд 5 анбори партовҳои радиоактив ва кони хароби уран қарор доранд ки аз шӯравии собиқ ба Тоҷикистон мерос мондаанд. ин партовҳои хатарноки кимиёвии боқимонда дар таркиби худ маводе доранд ки Тоҷикистон тавони нобудсозии онро надорад ва то имрӯз наметавонист онҳоро барои нобудсозӣ аз кишвар ба берун интиқол диҳад. вобаста ба он ки мо чӣ хел вазифаҳои дар назди ин маъмурияти ин конвенсия мегузорем ки ба мо кӯмаки молиявӣ кунанд, кӯмаки техникӣ кунанд. Дигар ин аз мо вобаста аст ки ин чиз ба номи маркази ман гуфтам корхонаи давлатии татбиқи конвенсия Стокгольм ҳамин масъалаҳо ки вобаста мешавад барномаҳо пешниҳод мекунанд, маблағгузорӣ мешавад. яъне ки аз мо вобаста аст он тарафаш. яъне ки конвенсия мо аъзо шудем, аз он тараф чӣ талаб дорем боҷо бояд ина собит созем ва асоснок кунем то ин ки ёрии кӯмаки техникӣ ва кӯмаки молиявӣ карда шавад дар ин соҳа. ҳоло корҳои зерихок кардани партовгоҳи деҳмой ки дар майдони 90 гектар ҷой гирифта ва 38 миллион тонна маводи радиоактив дар он мавҷуд аст идома дорад. сокинони ин минтақа мегӯянд бо вуҷуди рӯйпӯш кардани партовгоҳҳои кимиёвии корхонаи бузург худи мушкил аз байн намеравад. тавсиби эъломияи базел оид ба назорати интиқоли байнисарҳадии партовҳои хатарнок ва нобудсозии онҳо аз ҷониби парлумони Тоҷикистон бо дархости президент сурат гирифт ва ҳукумат рамзан барои ин $100 амрикоӣ ҳаққи узвият супурдааст. ин эъломия рӯзи 22 марти соли 1989 қабул шуда то имрӯз онро 185 кишвари ҷаҳон дастгирӣ карданд. ҳадафи он ҳифзи инсон ва муҳити зист аз таъсири бадии партовҳои хатарнок мебошад.